Ассалому алайкум, бо шумо ман Бобадинхон Ҳоҷиев ва ин барномаи Kids Show. Сарпарастони барнома мантухонии Нури Маъруф, Кӯдакистони Арче ва ширкати Спей. Ҳамкори барнома фотозона Эванте. Ассалому алайкум. Ассалом. Шумо дурустми? Нағзми шумо? Номтон зе шумое? Ясамин. Ёсамин. Чанд сола шумо? 5 сола. 5 сола. Хуш омадид барномаи Kids Show бе. Барномаи Kids Show дидагими шумо? Кай дидид? Шабме? Шаб. Ман имрӯз шумо камакак саволот тайёр кардагӣ. Имрӯз иди це? Иди модарамо. Иди модаромо. Имрӯз чандум число? 8-уми март. Ана, 8-уми март. Имрӯз мо модарои табрик кардем, модаркоран идоки. Ма табрик кардагӣ. Табрик кардидми? Якум киме табрик кардид? Якум очҷонама. Якум очҷонтона. Бо киме? Сони вама. Сони буватона. Бо ягон кис табрик кардидми? Не. Ман шумо ку табрик мекунам. Имрӯз иди шумоям, иди духтарчоям ку, а? Идитон муборак шавад. Ҳоло охир бо тӯҳфа метиҳам ман шумо бе. Гап нест. Хебе иди модаро, иди очаҳо, а имрӯз. Ҳамин модаратон бе аз ҳама тӯҳфи беҳтарин зе бӯетон. Чӣ тӯҳфа кунед ага ва ё хурсанд мешаванд? Вай, раҳмат ӯ калон духтарам гуфта ва ё ҳамин хурсанд. Ҳама чиз ба сони шумо бе ҳа мегӯянд. Магазин бигӯедми, чупа-чупсми, чипсми? Хеле харда метиҳам. Дадам, дадам мега, ман магазин бибарид, мега, аттаги сани ёфта мешавам. Яхте, дадотон ганда наз медиҳанда шумо, я? Шумо якум фарзандшонде? Чандта ака уко шумо? Дутта. Дутта. Баъди шумо бо укотон ҳаям? Гап нест. Шумои наз менам ё укотон месахтар? Кома. Закази киме пештар мебиёранд? Так, эстон ба омдосми? Якум чипси киме оварда гибдан? Чипси? Чипси мебиёрам. Зе заказ мекунед дадотон бе? Якум чипси моя мебиёрам. Чипси моя. Ҳар дутон бе як бора метиҳам. Беҳтарин, зӯр. Шумоям мана 27 феврал буд. Ба наздикӣ гузашт. Иди киҳо буд 27? Иди модаро. Не, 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 не. Эко инаш иди модаро неде. Мана имрӯз иди модаро, 8 март. Ваяш иди падаро буд. Иди очаҳо. Не, не. Иди очаҳоям не. Иди дадо, дадотон. Дадо. 27 феврал биам табрик кардид дадотона? Ҳа. Чӣ хел табрик кардид? Идатон муборак бошад. Ягон чиз тӯҳфа кеттонми? Ҳа. Бутон ки зе кеттон? Ёвамми, ёвамми? Обычно ҳама носки мекунад. Якум чиз дар кори гуфта мардакон намедонам чӯ типа ваемо нестми носки мо кам мемоя. Намехоҳем? Ё дига чиз кеттон шумо? Дига чиз ме? Чизе будааст вай? Об. А? Об. Об? Дадатон дилшон ташна монда меистад яхе? А ҳама чиз наз медигишон об. Беҳтарин. Тӯҳфи расо зӯр кардид дадотон. Хурсанд шудам? Раҳмат об ба гуфтам? Оби акҷо гифтам? Оба магазини Анис. Ҳозир аввалда ҳам ту стакан ба овардим, гӯяд вообще зӯр мешуд. А магазини Анис. Арскола ме? Ё Кока-кола? Арскола наз мерам? Гап нест. Зӯр. Беҳтарин. Хебе дадотон биам тӯҳфа кардид. Сони мана иди Наврӯз омдост. Иди Наврӯзам медонед, не? Отдых мӯл мешудааст. Ҳамин ҳам ту ҳисоб ки бинед, як моҳи март бе 15 рӯзаш отдых будааст. Лекин ҳама як моҳа ойликши мегирад. Ҳамин чиз бӯитон справедливо ме? 15 рӯз отдых мекунад, лекин як моҳа ойлика мегиранд. Коргароваде. Ако як фикри шумо пурсам гуфтам ҳамин чиз бе. Бӯитон ҳамин чиз тӯғрими ё хато ме? Турхи. Тӯғри, а? Як сол дароз кор мекунанд ку, тӯғрими? 15 рӯза ойликшону гифтанам ҳеҷ чиера? Тӯри, тӯппа тӯри. Гифтанишон даҳкор. Сумалак бен хуштон ҳайми? Не. Не, чӯ зе хуштон ҳай? Ягон сумалак хӯрдигми шумо? Афташ чӣ хел сумалака медонед? Не. Мана ме рангаш мехе. Шоколадне. Ба маза ку вай? Бучам хӯрдагӣ. Бучатон хӯрдагӣ? Шумо бучатон ҳаяме? Шумо ҳама калонӣ неми фарзанде? Се касе хеб шумо? Дута бучам ҳай. Ҳа, дута бучатон ҳай. Шумо чор кас. Так, чото ҳисоб Ваҳо китоб. Хони худошонанд. Ҳа, чото ҳисоб китобимо гум шуд гум не, ва ё хешотон аст ё қам? Не, хешоне. Хешотон не. Чӣ хел бучаки ва ё хеш не? Номашон зева бучаҳоя бигӯед, шинос мешим озӣ. Муборак буча, Муслим буча. Муборак буча, Муслим буча. Шумо кӣ мешиноед нове? Ман савол додам ва ё худо хоҳад кам. Ёсман ба ман? Не, не, ман камере савол додам. Ва ё комментарий менависам. Агар даромада а ютуб бинам. Бучам ба ман? Ҳа, бучатон бе. Бучатон бе савол додем. Бучатон хонашон куҷонде? Эснанда. Ӯсунанде? Шумо эсинанде? Ма эснанда ё ваҳо дуранда. Ваҳо дуранда. Шумо наздиканде? Ядирготон бе хонатон қаҳин рафтан? Не, ҷавс. Ҷавсме? Не. Қаҳин. Қаҳин. Пасти баланди ҳай равонде. Хиёлтон ки ревид мехони бучатон бе як як? Не. Не. Чӯ, не интересный мунҷа? Абдуши шӯхӣ. А? Абдуши шӯхӣ. Зе шӯхӣ? Абду. Абду шӯх? Абдуши шӯхӣ. Ҳа, шӯх ми бачаҳо? Ҳа, шӯх. Шӯх. Шумо ба маънӣ? Ё шумо шӯхгӣ мекунед ми вав ки рафте? Умуман шӯхгӣ хуштон не шумои? Мардан оли пастак, пастак. Пастак, пастак. Шумо пастако ки боз кардам хуштон не? Хушам ҳай мардама. Фақат фақат Марима мебад ура. Ҳа, фақат Марьям мебад. Шумо апи Марьям. Марьямам хештон мешавад? Не. Мардан оли майда. Марьям майда. Ҳама майда будааст, не? Шиносотон. Абдуста сари майда Садиқхон вай Садиқхон не. Фақат Садиқхон вай мемерад. Садиқхон вай. Садиқ бимирад? Садиқ бимерад. Фақат Садиқа мун бимерад, сони хонаши мешавад. Сони хонаши мешавад. Баъзе баъзе хонаши, баъзе баъзе Садиқ. Баъзе баъзе Садиқ. Ва кай хона мерафтиянди? Худшон худшон шеф бидиянди ва? Ҳа. Ман рафта мегирам. Шумо рафта мегиред? Тавба кардам. Ҳа, кӣ мерафта мегиранд? Бувашон. Бувашон, ҳа, бувашон ҳаям ёнде. Ответственный бувашон ҳам ёве. Фақат ман вай мебадам. Ҳа, тӯппа тӯри, нағз кардед. Сони шумо якта маслиҳаттон дар кор мове. Ман ҳозир масалан мардҳове. Мардҳове маслиҳаттон дар кор. Пулашон набошад. 8 март бе занҳошон бе, модарошон бе зе тӯҳфа кунанд. А ҳама тӯҳфи зиёд зе? Гул. А? Гул. Пул несте гул бе. Пул набошад, чо кунанд? Пул нест. Вакун вай гули харидан дар кор, кутӯриме? Пул набошад, чо кунанд мардҳо? Ягон идея ҳайме, ягон ту? Ман худам биям дар кор ҳозиме идея. Зе када мешавад бепул? Ягон шеър хонда тиям ё? Аку представить кунед, де мардиги 30 даромадги, 40 даромадги шеър хонд тиям. Ё нағзме ҳамин чиз? Кавш. Зе? Кавш. Кавш? Чо кунанд, дӯзанме? Харид. Тавба кардам. Ҳа, пул нест гуфтиям де ман шумо. Пулашон нест, вай мардиканде, масалан ягонта мардиканде, пулаш нест. Хонашон. Томон таҳа. А? Томон таҳа. А дадотон омда гирамми пул? Ти тангашон бошад. Тангашон бошад? Ҳа. Вай фақат тангашон метиҳам. Пулои калонро наметиҳам ку? Пулам метиҳам. Танга пул не. Гап нест. Хеба ададотон омда пусана? Пулошон набошад? Сони якта гули хушрӯй гирон баранд. А ҳама тӯҳфи зӯр хеба занҳово гулде? Ё пулме? Пул. Пул тими ё гул тими занове? Гул. Сони? Пул. Сони пул, сони гул. Диги чӣ дар кор не? Мана вай сони хурсандишон бе ҳис дода мешавад? Ҳа. Ҳа, шумо ҳам хел калон шавед? Ҳа. Аввал гул тиямми ё пул тиямми? Гул. Гул. Гули чӣ хел? Мана хеле. Мана хелак. Шуд. Имрӯз ман якум шумо худам метиҳам. Майлашми? Гап нест. Сони 23 феврал гӯед, мардҳове фақат ами хизматкардигиҳои идааш мегӯянд. Ҳамин чиз бо шумо зе мегӯед? Ҳарбиё рафта хизматкардигӣ медонед, ҳарби? Солдатоян ку? Ага солдата бинам, ага унт мекунам. Шумо унту мекунед? Ҳамин ки салом додан дар кор ме? Ҳа. Солдат бе. Рост додиме? Ё шиштими? Рост истода. Рост истода, гап нест. Чанд бор солдата дид? Як бор. Як бор унтука дид. Дига ба ҳамин накидед оле. Хиёлтон бо солдата бинедми? Салом додам бе? Не. Интересный ми шумо? Да. Ҳам ба ҳозир ҳамин чизе мегӯед? Ҳақ ҳамин чиз тоғриме? 27 феврал иди ҳамин фақат хизмат кардагиёми ҳарбиве, ҳамин солдатоме? Ё ани ҳама мардакоме? Ин ҳама мардаком. Ани ҳама мардаком. Зих накунед, мана хобам омдост гӯедам. Хобто омадми? Не. Шаб чанан хоб рафтед? Соат чанд буд? Ё хон нарафтедми, пага барнома китшов мерамфте? Шумурдосия. То чана ондид? 11 хоб рафтам. 11 хоб рафтед? Анча бевақт хоб рафтед? Ягон тайёрӣ дидме? Дадома пойдам гуфт. Дадотонро пой дид. То дадотон хона набиён, хон намеридди шумо? Қандаша занад. Сахт дадотон назм медид, а? Ҳама дадоша назм бинад. Ҳама дадоша назм бинад. Ва ман яке назм бинам. Ҳа, конечно. Очитонам назм бинад, а? Бувотонам. Ягон киси ганда медиги набудиги, ана дадотона? Не, ҳама назм бинад. Чунки ҳама подарка гирифта меистанд, а? Ҳамихем? Ҳама подарка мегирам? Буватон биям подарка гирифтагими? Бувам би шоколадчи ваҳо мехӯрад, об. Об. Ядиргошон бо об подарка меистоданд, а? Оби вай нею аз колия фанта, Кока-кола нею вай. Чӣ об? Оби писси мекунад камо. Писси мекунад? Ҳамон вай мекунад камо. А, вай чӣ дорам, ту қапоқчаш ки, ту чш. Бутылочный. Ҳа, мана мекела. Ҳа, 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 фаҳмидам. Хеле баночный будааст, а? Ҳа, гап нест. Зӯр. Шумо ока якта ҳозир эксперимент мекунед. Якта кор мекунем. Телефон када табрик мекунед ҳозир модаратона. Иди ҳаштум. А? Ҳа, хоҳед очитоне. Как раз ман шумо мана имрӯз гул тӯҳфа мекунам. Мена буда имрӯз модаратон метидан. Итки табрик гуфта. Буда мерисонед. Идои 8 март муборак шавад гуфта. Акун ҳозир ҳамин гапа мегӯед. Ҳам пеши камераве. Мана ман телефон кардосиям модаратон бе. Ана, ҳозир шумо ку табрик мекунед. Алло. Алло. Ассалому алайкум, бача. Ҷони ман, дурустӣ? Ҳа, идатон муборак бошад. Раҳмат, ҷон. Ман шуморо гул будасям. Гул хушра. Ту худат гул, ҷон, ҷон. Ман шумо гул, ман гул мебарам. А, ки чо рафт? Раҳмат, ҷони ман. Майли, хай. Хайр бошо. Хай. Ана, қандаша занад. Молодец де шумо. Ана, хурсанд шудана? Ино буваҷонтон будами? Ана, ҳозир акун гула мебаред. Табрик карда, якта бо шеърам хондатид, боз зӯр мешавад. Имом Алӣ Раҳмони мо, ҷоди сари далвони мо, мишдоки поки ҷони мо, Исмоили сомони мо. Қандаша занад, молодец. Раҳматҳои калон шумо имрӯз барнома иштирок кардагитон бе. Мана ягон кас боз салом мерасондагӣ бошед, марҳамат. Нестми гаптон? Не. Майлаш, раҳмат, омдагитон бе. Ассалому алайкум. Бо шумо ман Бобадинхон Ҳоҷиев ва ин барномаи Кид Шоу. Сарпарастони барнома Мантхони Нури Маъруф, Кӯдакистони Арче ва ширкати Спей. Ҳамкори барнома Фотозона Эванте. Агар хоҳед ки фарзандони шумо низ дар ин барнома иштирок кунанд, пас ба ин рақам занг занед. Бо шумо будам ман Баҳоваддинхон Ҳоҷиев ва ин буд барномаи Кид Шоу. Хайр то боздид.